ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу сиҳат ҳастед. ҳамаи шуморо ба каналмон хуш омадид мегӯям. имрӯз мехоҳам шуморо боз бо як канали бонои пурҳунар ки ин хоҳарҷони мо дар Турсия зиндагӣ мекунад. хоҳари мо 20 солаҳанд, дар Турсия қати шавҳаршон ҳоли кӯдак надоранд. 2 моҳ пас иншааллоҳ соҳиби фарзанди дуструяк мешаванд. биен ҳама каса канали хоҳарҷона дастгирӣ кунем. дӯстони азиз, канали ин хоҳарак ҳоли нав 1 моҳ шидааст. дӯстони азиз, 64 нафар подписчик доранд. ба дастгирии маву шумо ниёз доранд. дӯстони азиз, апаву хоҳарои меҳрубон, биен ҳама каса ин хоҳарҷона дастгирӣ кунем, то ки роҳафтода нашаванд, ки мара дастгирӣ намекунанд. ҳамаи мо блогерҳо ба умед канал кушодагием, ки хай ячи не ячи фоида бинем гуфта. умедворам ки ин канали хоҳарҷон ба ҳамаи шумо писанд меояд. ҳатман обуна шавен, комментария монен, аз номи канали мо салом расонен. дӯстони азиз, силкаи канали хоҳарҷона ман дар якум комментария закрепит карда мемонам. дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон дастгириш мекунед. дайҷа бо ҳамроҳи шумо як пирог тайёр мекунем. пироги зебра. ин рецепти ман бо якум бор мекунам. хостам якҷоя қати шумо тайёр кунам. 150 грамм шакар, 150 грамм шир, 2 дона тухм, 60 грамм равған, 1 қошуқчаи майда сода ва какао. орд на глаз мебинем. аз ҳамаи шумо миннатдорам дӯстони азиз, апаву хоҳарои меҳрубон, ки моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед. бо дастгирии шумо мо ба ҳамин рӯза расидем. имрӯза видеои мо дар бораи мардҳои дузана. мардҳои дузана 2 намуд мешаванд. дӯстони азиз, ана ҳастанд мардҳои дузанаи ай уҳдаш меброянд, ҳастанд мардҳое ки дузанае ки ай уҳдаи дузанагӣ намеброянд. гуфти ҳавай одамо ки марда ки як занара 1 параи рӯш сиёҳ, дузанара 2 параи рӯш сиёҳ. ҳамин гапҳо ростае. дӯстони азиз, ҳастанд мардҳое ки зани дуюм доранд. бовар кунед, хоҳари ман як дугона дорад ва зани дуюмай. ва хоҳари мара фақат фарёд мекунад, 1-2 дом устарай хонашон. ана хоҳарам меравад, тез хабар мегирад. хай ҳардушон дар беруно бо вақти кӯдакоша прогулка меброра, вай қати во мехӯранд. зани дуюмай беҳад шуша таъриф мекунад, барое ки шуш ба таърифам ҳастай. ба зани дуюмша хонаи отдельна, яъне ҳамин дугонаи хоҳарамда квартираи отдельна гирифта додагиай бо тамоми ҳамин шароитош қатӣ. ҳозир зани дуюмаш ҳомила дора, якум фарзандаш дам. ана мебара ҳардушона магазин, ҳардушонда як хела пӯшок, як хела ӯ фарқ надора, ӯ занак дора надора, ки ана якташ да харид, зани дуюмаш да мехара. ҳатман ҳардуш да як хела мехара, бо ҳаваё рафту омад мекардиян. акнун мегзарем ба тарафи дасти чап, мардҳое ки ай уҳдаи зани дуюм намеброянд. ҳастанд ҳамхели мардҳое ки ана номи дузанагӣ қати фахр мекунанд. гуфти ама як хел одамо ки пиар мекунанд, ки ман 2 зан дорум, ҳардуи занои ман дар як хонаҳанд. не ки вай одамҳо намедонанд ки дар дуруни хонаи ин одам чӣ гапай, чӣ гапу чапай, чӣ хели рафтор мекунанд. ин хел не ки як рӯз пас ман авқот мехӯрам, зани якумам як рӯз пас нигоҳам мекунад, зани дуюмам нигоҳам намекунад, зани якум дар пош наскӣ надора. ин гапҳоро гуфта наметонанд, барое ки обрӯшон мерезад. як рӯз пас хӯрок хӯрида худаш гунаҳгорай, барое ки ана хоҳари ман хай ҳамаи ҳурматша ба ҷо оварда истай. мегӯй ами хоҳари ман ки арӯсаки нав боша, агар не зиндагии хоҳар ма 10 сол зиёд шид.
духтарчаш имрӯз пага 10 сола мешава, лекин ҳурматаш мегӯи ранги арӯсакҳо ҳай ҳамаи ҳурматаша ба ҷо меорам. Як хел аҷиначаҳо зиндагиша 3 сол шуда, хай зиндагии чӣ буд? 2 моҳ 3 моҳ да як бор мерафт дигар шаҳр мерафт, як ду рӯз пешаш да меистод меомад бо хай зиндагии хуш. қати зани фарзанди якумаш буд. ӯ қати мерафт як 2-3 моҳ да як бор 2 рӯз 3 рӯз меистод бо гашта меомад. Хеле занакҳо да бо ҳайрон мешам, худшона занак мегиранд. Ана фақат ба тахтаи пӯшт задагӣ ай хо соати 11-12 да мехезад. Як ним моҳ шидаи омадан шоҳули як бор ҷоруб нақапидааст. хоҳари ман ӯ рӯз касал буд. Хестай хай рости гап хоҳари ман тозагида ба дараҷаи олишай, хай ба таърифа ҳастай таъриф мекунам. мега 3 рӯзе ки ман касал хоб будам, мега газа нигоҳ карда намешава. рости гап ман ихели занакҳора занакам намегум. ихели занакҳора гуфта ман ҳамаи занакҳора дар назар надорум. ана дарав да комментария нанависен, гапа да худтон накашен. ин гапҳое ки ман гуфтаистам соҳибшам меёва. хай ӯ аҷинаи бечора айгиҷо медона ҳурмати шу чияй, шу қати зиндагӣ накарда боша бечора. ҳамин мерава шу 2 рӯз 3 рӯз меистад дар пешаш бо мегиреза меояд пеши зану кӯдаки худаш. хай чӣ хеле ки сар шатов додай, ана бо гирифтай дар миҷа овардай. хак ӯ аҷинаам намедонист ки пеши хоҳари ман омадаистай. бо рафторои ваям мешунавам, ҳамин хандам мегира. мегӯӣ ки зани якум бошаву ҳамин хе министр да бини дурозаш дар паталок. ана мегӯӣ ки вай зани якум бошаву хоҳари ман зани дуюм боша. тоба кардам ҳамин хели рафторош да мегум дар пешаш мебудам. датаво ҳамин хоҳари ман инсони хубай ки ҳамаша тоқат мекунад. бовар мекунем ки хоҳари ман чӣ хел духтари вазбинай. то ҳатто ҳама гап шамода намегӯяд ки ҳамиҳо зиқ нашаванд. ҳамаи гапош дар дуруни худаш. ана хай дарун ба дарун мисол ҳамаи мо месӯзем. ин бахт як чизе ҳаст ки мисол одам насӯхтан кати намешава. хоҳарам бо як феъли аҷоибе дорад ки рӯзе ки шавҳараш дар хона бошад телефонҳои моро ҷавоб наметиҳад, тамоман телефон намеқапа. баъд ман зиқ мешам, мегӯм тинҷӣ боша. хаку мо ин феълода омӯхта шидагиему. ҳамин якуним моҳай ки вақте ки занги моро ҷавоб натиҳад, рости гап алахон мешем, барое ки аҷина дар ҳаминҷа ҳай мегем бо тинҷӣ боша, ягон гап шидагӣ набоша ки смсҳои моро ҷавоб наметиҳад. дина қати хоҳарам гап зада иста будем ки шавҳарам омадан. ба хоҳарам пурсид ки язна хай рӯӣ намекунӣ? Гуфт апама гуфт 2-3 рӯза хай беста пешунда 4 сол шид ай пеш дидагӣ нестем. ана ман уже ира бин гуфт баъди ҳамин гудаки калониша хай ай пеш дидагиему. ана дута майдаша хай ба телефон видеовизов қати мебинам, хай бо дидан ай пеш дигае ку. ба гуфт хай бинем охи чанд сол шид. ба шавҳарам мегарда мега ки не мега ира рӯӣ намекунам, бихе мега қати ҳар се гудакот биен, мега 1 моҳ 2 моҳ бесте намиҷа. ба хоҳарам гуфт охир рафта намешава, гуфт гудаки майда кати қинай. худое нишонат я хай як ҷанга ягон чи байни ҳамин дугонаш қати шава. бовар кунен ӯ шавай рӯзай ман мехезам мерам, барое ки ана вай фикр накунад ки хоҳари ман соҳиб надорад. хоҳари ман як соҳибе дорад ки бовар кунен ҷои 2-3 та бачаям мегирад. худованд хеле мардакора инсофшона мустаҳкам гардонад ки занора ҳардуша як хел ба як чашм нигоҳ кунад. хеле кине ки ай зани дуюм метарсам ӯра ҳурматаша болотар кунаву зани якум хубаю ана мара дӯст медорад, ҳамаи чира тоқат мекунад. ана ин ҳамаш дар ӯ дунё савол ҷавобша дорад иншааллоҳ. апаву хоҳарои меҳрубон, ана пироги моам тайёр шид. пирог махай ира ман ба ин рецепт якум борай кардаистам. рости гап зебра якум бор кардам. хай ку баҳотиен дар комментария. дар иҷа боша навормон ба охир расид. дӯстони азиз, аллоҳ нигаҳбони ҳар яки мову шумо бошад.